салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Neka. имрӯз ҷумъа 25 октябри 2024 мебошад ва курси рубли русӣ дар таърихи имрӯз баробар аст ба 109.50 дирам ва имрӯз бошад. мо якчанд мошина навор кардем ва ҳоло бошад пешкашатон менамоем. мошинҳо нархҳояшон гуногун ҳастанд. аз 35000 сомон сар мешавад. дар канали мо обуна шавед, зангҳоро пахш намоед, мо навора сар мекунем. рафтем. то имрӯза чандин намуд доруҳои гиёҳиро истифода бурда гирдӣ, лекин результат надода. мехоҳӣ ки нормальни результатта бузбалаша, яъне ки фарбеша, ина марҳамат самивони оригинални барои шумо тавсия метиҳем. бо боварӣ, бо гарантия результати хубтун метиҳад. барои маълумотҳои бештар ба мутахассисои ширкати шифофармо занг занед ва шумо маълумотҳои бештар медиҳад. инҳо сабаб худо шифо, шифофармо ҳамрози шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Toyota Corolla 3 соли барориши мошин 2010, объёми мотор 1.8. ҳуҷҷатош чӣ хеле акаҷон? То моҳи июни соли 2025 ҳуҷҷат дорад. марамат. ҳолати атрофи мошин. ҳолати балонои мошин. ҳозир ҳолати салони мошина нишон метиҳем. марамат. ҳолати салони мошин. кожни чихол. коробка автомат. климат контрол ва монитор. нархи мошин. нархи чанд ака? 110,000. муомила дора ака? бо муомила дора. Opel Hatchback. соли барориши мошин 1996. объёми мотор 1.6. ҳозир ҳолати балонои мошина нишон метиҳем. марамат. ҳолати балонои мошин. ҳозир ҳолати атрофи мошина нишон метиҳем. марамат. ҳолати атрофи мошин ва ҳолати қафои мошин. марамат. коробка механик. мошин люк дора. мошин ҳуҷҷати солона надора. нархи чанд сум акаҷон? 35,000. нархи мошин 35,000. муомила дора ака? бо муомила дора. маблағи документоша минус мекунам. Hyundai Avante. соли барориши мошин 2007. объёми мотор 1.6. мошин то моҳи декабра ҳуҷҷати солона дора. ҳозир атрофи мошина нишон метиҳем. марамат. ҳолати атрофи мошин. ҳолати балонои мошина мебинем. марамат. ҳолати балонои мошин. ҳозир ҳолати қафои мошина нишон метиҳем. марамат. 50,000 ака. 90 ака. марамат. ҳолати салони мошин. коробка автомат. мултирул. климат контрол. ҳолати салони қафои мошина нишон метиҳем. аккумулятори нав.
нархи чанд та гуфти акаҷон? 78 та гуфтаст. нархи мошин 78000 муомила дора ка? Муомила дора. Бо муомила дора. 1К5 соли барориши мошин 2011 объёми мотор D-Dons режими эко. бози атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати баллонои мошин. маромад. ҳолати багаж. салони мошина нишон медиҳем. маромад. коробка автомат, мультирул, обогрев сидений, охлаждение сидений ва климат контрол. мошин ҳама намуд системаҳои лозимиро дорад. нархи мошин 95000 муомила дора? Бо муомила дора. ира документош чӣ буд ака? Ҳо декабра утилизатсия дора. мошин то моҳи декабра утилизатсия дора. ва фикр утилизатсия якумра нест? Бисёриш надора ҳозир. Надора? Мошин дигарим надора. мошин утилизатсия дора то моҳи декабра, ҳуҷҷати солонарам дора. Opel Astra G соли барориши мошин 1999 объёми мотор 1.6 простой. мошин ҳуҷҷати солона надорад. маромад. ҳолати атрофи мошина нишон дода намешавад. ҳолати баллонои мошин як лочка дози шени мешидаги ҳолати атрофи мошина нишон медиҳем. коробка механик. қафои мошин. нархи мошин 52000 сомонӣ бо муомила дорад. Toyota Camry 2 соли барориши мошин 2009 ҳами хеле ака. объёми мотор 2.4. маромад. ҳолати баллонои мошин. маромад. ҳолати салони мошин. мультирул. коробка автомат. климат контрол. мошин люк дора. ҳолати салони қафои мошин. Opel Vectra соли барориши мошин 1995 объёми мотор 1.6 простой. мошин бензини холӣ, газ задагӣ нест. маромад. ҳолати баллонои мошин. маромад. ҳолати қафои мошин. маромад. ҳолати салони мошин. мебелни салон. коробка механик. мошин люк дора.
ҳолати салони пеши мошин баромад мебелни салон нархи мошин 36 000 муомила дора мошин муомила дора мошин ҳуҷҷати солона надора ай маблағи мошин маблағи документи солонаро минус мекунам